салому дуруд бар якоякатон дӯстонам. Имрӯз хостам дар бораи мавзӯи чаро дилҳои инсонҳо сиёҳ мешавад каме суҳбат кунем. Дӯстон, сабаб чист ки дили инсонҳо сиёҳ мешавад? Сабаб он аст ки такрор кардани гуноҳ дили инсонро сиёҳ мекунад, то ба дараҷае меорад ки ҳатто инсон ҳамон шахси гуноҳкор ба гуноҳи кардаи худ мефахрад. Шоҳид ин мешавад ки мисол конкурс, баъзе шахсон конкурс ташкил мекунанд, ба конкурси кардагии худашон мефахранд. Аз ин маълум мешавад ки он шахсон бисёр гуноҳ мекунанд, аз гуноҳи худ мефахранд ва барои ин шахсон бозгашт ба ислом хеле душвор аст, чун такрор кардани гуноҳ шуморо ба торикӣ беимонӣ мебарад ки бозгашт ба ислом вуҷуд надорад. ва худованд мефармояд: ҳама ин сабабкорҳое мекунанд, ҷавобгарӣ дорад, чун худованд дар сураи шуро сураи 42 Қуръон аст ба фикрам ояти 30 мефармояд: ба шумо ҳар муносибате мерасад аз гуноҳи кардаи худи шумост. яъне ки ҳар мушкиле ба шумо мерасад, ин аз гуноҳи кардаи худи шумост. дӯстон, иншоаллоҳ шахсоне ки гуноҳ мекунанд подоши онҳоро хоҳад гирифт. ин суханҳои ман дӯстон баҳри шумо аст ки аз ин коре ки ба онҳо мепайвандед бозгардед. дӯстон, чун то ба дараҷае ки онҳо расиданд шумо нарасед, то ба дараҷае ки онҳо гуноҳ карданд, аз гуноҳи худ мефахранд, шумо он гуна нашавед. шахси мусалмон бояд як гуноҳ кард, шарм дар он бошад, яъне ки шарм кунад. шахсоне ки шарм надоранд, ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯяд: шахсе ки шарм надорад аз гуноҳи худ, аз умматони ман нест. худ хулоса бароред. дӯстон, дар баъзе бародарон он қадар одамҳоро саргардон мекунанд ки бо суханҳои худ мегӯянд ки ҳамчунон сухан мегӯянд ки ҳатто сухани пайғамбарро бовар намекунанд. номашро гуфтан шар нест, он қадар чӣ гӯям сари инсонҳоро тоб медиҳанд бо суханҳое ки мисол ин конкурс барои фоидаи шумост. шумо чӣ мешавед? Сабаб мешавед ки як шахс соҳиби хона мешавад, як шахс соҳиби мошин мешавад ва ин гуна. баъзе бародарони мо ки аз ислом хабар надоранд ба ин суханҳо бовар мекунанд, ин кори худро хайр месоманд, барои ҳамин бозӣ мекунанд. чун бисёр аз худамон, яъне ки шахсони Тоҷикистон он қадар ба илми яъне ки илми исломии замонавӣ илми кофӣ надоранд. дӯстон, ҳар чӣ буд он вақт аз падару бобои худ мондааст. дӯстон, ҳаққи насиҳат карда надорам, ҳамчун сухан, ҳамчун бародар, ҳамчун як муъмини бародари мусалмон, бародари исломӣ ба шумо ҳамчун як пешкаш кардам. ин суханҳои маро ҷамъгин кунед ва худ хулоса бароред ва фаромӯш накунед сураи қуръони сураи 42 Қуръон аст ба фирам сураи шуро ояти 30 дар омада хонед. ҳар амалҳое ки ба шумо меоянд, яки муносибатҳое ба шумо меоянд, аз кардаи гуноҳи худ аст. яъне бо диққат бошед. дӯстон, ҳар гуноҳе карде пас боз ба худ боз мегардад. дӯстон, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ меравам.